дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар Данғара коллеҷи тиббии иҷтимоӣ ифтитоҳ гардид. оби Тоҷикистон ба фоидаи ҳама, роҳбари давлат гуфтанд истифодаи муштарак чӣ суд дорад. ҳарфи масъул: кӯприки спитаменро АРС таъмир мекунад. Шарифов ва Нуриддинов пасандози мардумро аз ду бонки муфлис шуда бармегардонанд. Мунтахаби Тоҷикистон тими Мянмарро голборон кард. норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия Кремлро нигарон кардааст. дар ноҳияи Данғара коллеҷи тиббии иҷтимоӣ ифтитоҳ гардид. дар ин бора дафтари матбуоти президенти мамлакат хабар медиҳад, ки дар маросими кушодашавии он роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ширкат варзиданд. бинобар иттилои манбаъ, муассисаи таълимии коллеҷи тиббии иҷтимоии ноҳияи Данғара аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Фаррух Самизода бунёд гардидааст. гуфта мешавад, масоҳати умумии замини муассиса 0-10 гектарро ташкил медиҳад. бино аз 7 ошёна, таҳхона, 25 синфхонаи барҳавои таълимӣ, утоқҳои корӣ, китобхона, синфхонаи компютерӣ ва дигар иншооти ёрирасон иборат мебошад. ҳамаи синфхона ва ҳуҷраҳои корӣ бо дастгоҳҳои таҷҳизоти зарурӣ ва мизу курсиҳои наву замонавӣ таъмин мебошанд. муассиса имкони қабули 720 донишҷӯро дар як баст дошта, дар он донишҷӯён аз рӯи 4 ихтисос аз ҷумла кори ҳамширагӣ, фарматсевтӣ, момодоягӣ ва кори дандонсозӣ омода карда мешаванд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон афзуданд, ҳоло зарурати густариши ҳамкорӣ дар бахши истеҳсолоти саноатӣ ва энергетикӣ бахусус дар соҳаҳои манбаъҳои барқароршавандаи энергия аз ҷумла гидроэнергетика ба миён омадааст. роҳбари давлат дар суҳбат бо Ховар ҳифзи муҳити зист дар шароити тағйирёбии иқлимро таъкид намуда гуфтанд, ки дар қаламрави Тоҷикистон 13 000 пиряхт ва тақрибан 1000 дарё мавҷуданд, ки зиёда аз 60% захираҳои оби Осиёи марказиро ташкил медиҳанд. мавҷудияти ин захираҳо барои рушди иқтисоди сабз замина фароҳам меорад, хотиррасон намуданд роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон. истифодаи муштараки иқтидори бузурги гидроэнергетикии Тоҷикистон имкон медиҳад, ки сатҳи таъминоти нерӯи барқ дар кишварҳои минтақа боло бардошта, арзиши истеҳсоли он кам карда шавад. инчунин хатар ба муҳити зист ва ҳаҷми партоби гази карбон ба атмосфера коҳиш дода шавад, таъкид карданд пешвои муассисаи миллат. маркази матбуоти филиали ширкати АРС дар Тоҷикистон ба Спутник Тоҷикистон гуфт, кӯприки воқеъ дар километри 267-уми роҳи мошингарди Душанбе-Чаноқ соли 1962 сохта шудааст. поя ва сутунҳои марказии он аз сабаби рафтуомади воситаҳои нақлиёт таи солҳои мавриди истифода будани он корношоям гаштааст. 9 марти соли 2021 баъд аз таҳқиқи комиссияи дахлдори таъсис ёфта ба намояндагӣ аз вазорати нақлиёт, бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ва мутахассисони филиали ширкат дар Тоҷикистон тасмими ниҳоӣ гирифта шуд, ки онро таъмир кунанд. бо ин мақсад аллакай як қатор корҳо ба сомон расиданд, гуфт манбаъ. қаблан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ин сарусадоҳо ба миён афтода буданд, ки ширкати АРС масъули нигаҳдории шоҳроҳи Душанбе-Чаноқ таъмири ин пулро ба зиммаи ниҳодҳои зиддахли ҳукумати Тоҷикистон партофтааст. он ҳам ба ин сабаб, ки харҷи таъмир як маблағи қобили мулоҳизаро талаб мекунад. ин кӯпрук моҳҳо ба ин сӯ тахриб шуда, ҳаракати мошинҳо фақат аз як ҷониби он анҷом мегирад. маркази матбуоти филиали ширкати АРС дар Тоҷикистон гуфт, дар асоси тавофуқот демонтаж ё ҷудосозии қитъаҳои кӯпруки мазкур аз сӯи ширкати ватании Роҳи ваҳдат ҳафтаи оянда шурӯъ мешавад. ҳоло ки Шарифов ва Нуриддинов мудирони махсуси раванди барҳамдиҳи Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк таъин гардиданд, муваззаф шуданд, ки пасандози мардумро баргардонанд. дар Тоҷикистон раванди барҳамдиҳи Агроинвестбонк ва Тоҷиксодиротбонк бо қарори суди иқтисодии Душанбе оғоз гардидааст, менависад пресс-Тиҷи. ба иттилои манбаъ, бо қарори суд мудирони махсусе, ки таъин гардиданд, бояд пасандози мардумро бозпас баргардонанд. гуфта мешавад, Раҳимҷон Шарифов мудири Агроинвестбонк ва Фаррух Нуриддинов мудири Тоҷиксодиротбонк муваззаф шуданд, ки амволи ин ду бонкро ба фурӯш гузошта, аз ин ҳисоб пули мардумро ба онҳо бозпас диҳанд.
мунтахаби тоҷикистон тими мянмарро мағлуб намуд ва имкони бештари роҳ ёфтан ба даври сеюми мусобиқаи интихобии ҷоми ҷаҳонии 2022-ро касб кард. Ин бозӣ санаи 15 июн дар шаҳри Осакаи ҷопон баргузор гардид ва тоҷикистон бо ҳисоби бузург футболбозони мянмарро шикаст дод. Шогирдони Усмон Тошев ҳарифони худро бо ҳисоби 4-0 мағлуб намуданд. дар ин бозӣ голҳоро Комрон Турсунов, Манучеҳр Ҷалилов, Шеридин Бобоев ва Шаҳром Самиев ба самар расонинданд. Ногуфта намонад, ки дар ин бозӣ пирӯзӣ барои тими миллии Тоҷикистон бисёр зарур буд. ҳоло роҳ ёфтани мунтахаби Тоҷикистон ба марҳилаи сеюми ҷоми ҷаҳон 2022 аз натиҷаи бозиҳои дигар гурӯҳ вобастагӣ дорад. норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ дар бахши сохтмони Русия хеле нигаронкунанда аст. дар ин бора Дмитрий Песков, сухангӯи президенти Федератсияи Русия, ба хабарнигорон изҳор дошт. норасоӣ шадидан эҳсос мешавад. дар ҳақиқат ҳоло тамоми низом кори барзиёд дорад. барои ин кӯшишҳои иловагӣ аз бахши муҳоҷиратии мо талаб карда мешавад, гуфт котиби матбуоти президенти Русия. ба гуфтаи Песков, мақомоти дахлдор барои ҳалли ин мушкилот чораҳои дахлдор таҳия карда истоданд, аммо дар ояндаи наздик набояд тағйироти ҷиддиро интизор шуд. шумо медонед, ки изҳоротҳое буданд, ки онҳоро интизор шудан лозим нест ва бояд қарорҳои қаблӣ риоя шаванд, гуфт сухангӯи Кремл. хотиррасон мекунем, ки мақомоти Русия борҳо дар бораи норасоии нерӯи корӣ дар бахши сохтмон изҳорот дода буданд. ин ба пандемияи коронавирус ва як қатор маҳдудиятҳо, ки вуруди хориҷиёнро, ки омоданд дар қиёс ба шаҳрвандони Русия дар бахши сохтмон кор кунанд, рабт дорад. шунавандагони гиромӣ, бо умеди тансиятиву хонаводии ҳар яки шумо худоҳафизӣ мекунем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.